با مخلصان و علاقمندان فوتبال همه شما رو به ورزشگاه تالکو آرنا خوش آمدید بگیم. امروز در دوره بازی‌های دوره مشرقی جام تاجیکستان 2026 دسته قهرمان فعلی جام تاجیکستان رگارتا داز نخستین بازی خود را برگزار می‌کند و دفاع عنوان قهرمانی را با بازی ضد دسته اسخات شهر خوجند شروع می‌کند. حالا قبل از آغاز بازی امروزه هیئت‌های دسته‌ها را به شما معرفی می‌کنیم. رگارتا داز با پیراهن‌های رنگی سرخ بازی را آغاز می‌کند. دروازه‌بان رقم 38 تاکام سیورین لگراند. دفاعگران رقم 44 جوزف پیومبا، رقم 74 سوربون گیوسو، رقم 18 عبدالله شریفov، رقم 27 دلیر ایمان نظارov. نیم محافظتگران رقم 6 давид аксан، رقم 88 عبدالرحمن نوزیمov، رقم 13 کپتان دسته نوزیم باباجانov، رقم 7 عزیزبек حییتov و رقم 11 فریدون давлатov. حملهگری مرکزی رقم 9 امیرجان سفرov. سرمربی علیشیر توختاєв. هیئت دسته مهمان رقم 31 دروازه‌بان عزت‌الله ترسونov، دفاعگران رقم 23 کپتان دسته دلشودجان کریمov، رقم 44 سرگей прохорov، رقم 5 рустамов муҳаммадҷон, рақами 21 фирдавс чақалов. ним муҳофизатгарон рақами 6 абдусамад самадов, рақами 10 бекзод саидов, рақами 81 ҳоҷи абдуманнон, рақами 7 санҷар сибоев, рақами 8 рустамҷон сабуров ва рақами 14 самандар қодиров. сармураббии даста фарух маруфиев. گروه داوران در بازی امروزه با راهبری گلمراد سعدالله از شهر دوشنبه داور درجه فیفا کار میکنند. با او در کنارها حسن کریمов از شهر نورک و فرهاد дуруд тамошобинони азиз, мухлисон ва дӯстдорони футбол. дар шаҳри турсунзода дар варзишгоҳи талко арена бозии аввали марҳилаи ҳаштякниҳоии ҷоми тоҷикистон миёни дастаҳои регарта дас ва эсхатаи шаҳри хуҷанд баргузор мешавад. баъдтар аз бозингарони эсхата ба майдон мебароянд бозингарони дастаи регарта дас ки ҳамагӣ чанд рӯз пеш бори аввал дар таърихи худ бошгоҳи шаҳри турсунзода ҷоизаи суперҷоми кишварро ба даст овард. дар бозӣ барои ба даст овардани ин ҷоиза онҳо бо ҳисоби 2-1 тавонистанд ки истиқлолро шикаст бидиҳанд, гарчанд ки солҳои 2005-6 то солҳои 2011-12 дастаи регарта дас яке аз пурқувваттарин бошгоҳҳо дар тоҷикистон буд, аммо ягона маротиба суперҷоми тоҷикистонро ба даст наоварда буд. ба чӣ сабаб? албатта он давр бозии суперҷом баргузор намешуд. он давр чунин як бозие ки миёни ғолиби чемпионат ва ғолиби ҷоми кишвар доир намегашт. ва акнун дар ин мавсим регарта дас бисёрак натиҷаҳои хубро нишон медиҳад. дар ҷадвали мусобиқа низ онҳо дар зинои болоӣ қарор мегиранд. эсхата ҳам нисбатан натиҷаҳояш хуб ҳастанд. як мушкили асосии эсхата ин аст ки муқобили дастаҳои аз онҳо дида пурқувваттар натиҷа ба даст овардан наметавонанд. аммо бо он ҳайат, бо он трансферҳо ки кардам ин мавсим эсхата, фикр мекунам ки талош барои сегонаи болоии ҷадвал нест. соли гузашта хотиррасон мешавам маҳз ҳар дуями дастаҳо дар финали ҷоми тоҷикистон байни ҳам рақобат карда буданд ки дар он регарта даст бо ҳисоби хело калон пирӯзӣ ба даст овард. 5-0 дар ҳамон дидор ба қайд гирифта шуд. бози имрӯзаро истои доварон бо сардории довари фифа гулмуроди саъдулло ҳакамӣ мекунад. тӯбро мегирад гулмурод ва дастаҳоро ба рӯи чамани сабзи
варзишгоҳи Талко Арена мебарад. Бояд гуфт ки дар кишварамон яке аз варзишгоҳҳое ки аз лиҳози инфрасохторӣ ва аз лиҳози доштани утоқҳои лозимаи дар чорчӯбаи талаботҳои муосир маҳз варзишгоҳи Талко Арена аст ки утоқ барои баргузории нишасти матбуотӣ аст, утоқ барои табибон алоҳида, барои доварон ва ғайра. пас аз таъмиру таҷдиде ки 2 сол пеш карда шуд, варзишгоҳи мазкур албатта сифатан беҳтар шуд, чаманзораш хубтар гашт ва дар ин майдон бозӣ кардан албатта бисёрам форам аст барои дилхоҳбозингар. Чунин назари на ин ки ман аст, балки худи футболбозон. ҳоло бошад суруди миллии Тоҷикистон садо медиҳад. бо таъби хушу болида бозингарои Регартадаз албатта ин бозиро баргузор мекунанд пас аз ҷоизае ки онҳо ба даст оварданд дар давоми 2 мавсими охир. онҳо сеюмин ҷоизаро касб карданд. ибтидо 2 мавсим пеш ғалаба дар ҷоми Тоҷикистон ки онҳоро имкон дод дар ҷоми конфедератсияи футболи осиё ё худ дар лигаи даъват ҳунарнамоӣ кунанд. соли гузашта ҷоми Тоҷикистон ин мавсим бошад супер ҷом. довар Гулмуроди Саъдулло ва капитанҳои даставо Каримов ва Нозим Бобоҷонов маълум мекунанд ки аз кадом тараф даставо бозиро оғоз мекунанд ва ки тӯбро ба бозӣ медорад. доварони бозии имрӯзаро ба шумо маърифӣ мекунем. албатта сардоварро мо муаррифӣ кардем. Гулмуроди Саъдулло аст. дар канорҳо бо ӯ кор мекунанд Ҳасан Каримов ва Фарҳод Куралов. довари захиравӣ Наврӯз Воҳидов аст. дар вар Амирҷон Хоркашев. ҳайатҳои дастаҳо тамошобинони азиз, манзури шумо аст. биед ҳайати Регартадазро ибтидо ба шумо муаррифӣ кунем. дарвозабон рақами 38 аст Такам. дифогарон рақами 44 Жозеф Феумба, рақами 74 Сорбон Ғиёсов, рақами 18 Абдулло Шарипов ва рақами 27 Далер Имомназаров. Нимофизатгарон рақами 6 Давид Атсам, 88 Абдураҳмон Нозимов, 13 капитани даста Нозим Бобоҷонов, 7 Азизбек Ҳаитов, 11 Фаридун Давлатов ва рақами 9 бошад Амирҷон Сафаров. сармураббии даста Алишер Тухтаев. Эсхата бо чунин ҳайат имрӯз бозӣ мекунад. дарвозабон рақами 31 Иззатулло Турсунов, дифогарон капитани даста рақами 23 Дилшод Ҷонкаримов, 44 Сергей Прохоров, рақами 5 Муҳаммадҷон Рустамов ва 21 Фирдавс Чақалов. нимуҳофизатгарон рақами 6 Абдусамад Самадов, 10 Беҳзод Саидов, 81 Ҳоҷи Абдуманон, рақами 7 Санҷар Рихсибоев, 8 Рустамҷон Сабуров ва рақами 14 бошад Самандар Қодиров. сармураббии даста Фаррух Марофиев. ва ин бозиро барои шумо шарҳ медиҳам. меҳроварии кишвар барои онҳое ки шаид огаҳӣ надоранд, Регартадаз бо пироҳанҳои сурх бозӣ мекунад. Эсхата бошад бо пироҳанҳои кабуд. дар лигаи бартари кишвар пас аз бозиҳои даври гузашта Регартадаз як зина поён фаромад. ҳосилот аз рӯи имтиёзҳо бо онҳо баробар шуд, аммо бинобар
нишододҳои иловакӣ аз онҳо мегузарад, аммо гапсар ин аст ки аз 4 дастаи болоии ҷадвал 3-тояш дар ин давр бозии худро баргузор накарданд, чун Истиқлол бо клуби марказии варзиш Артиш бозӣ дошт, худи Регар Тадас бошад бо Истори Равшан. Бинобар бозии Суперҷом ин ду бозиҳо мавқуф гузошта шуданд ва дар сурати пирӯзии худ Регар Тадас бар Истори Равшан ва дилхо натиҷае ки байни Истиқлолу клуби марказии варзиш Артиш ба қайд гирифта мешавад, онҳо ҳадди ақал ба зинаи дуюм мебароянд ва агар Истиқлолу КМВА мусовӣ бозӣ кунанд, Регар Тадас ба зинаи аввал мебарояд ва метавонад ки марҳилаи аввали мавсимро дар садри ҷадвал ба анҷом расонад. Албатта як даври дигар мемонад то анҷоми марҳилаи аввали чемпионат. ва Регар Тадас имсол воқеан ҳам ҳунарнамоии хуб нишонда истодааст. Эсхата бошад дар зинаи шашум меистад. Онҳо имтиёзҳои баробар бо дастаи Равшани Кулов доранд, 14 имтиёзӣ, аммо таносуби тӯбҳои Эсхата мусбӣ аст. Онҳо тарҳи 3 гол доранд, дар ҳоле ки дастаи Равшан нишондодаш албатта мазарат нишондоди Эсхата манфӣ аст, аз Равшан мусбӣ. 4 пирӯзӣ, 2 мусовӣ ва 4 бохт дорад Эсхата. натиҷаҳои чандон бад нест. дар миёнаи ҷадвал онҳо ҷойгир мешаванд. мавсими гузашта ки Эсхата тавонист то ба финали ҷоми Тоҷикистон роҳ ёбад. ин мавсим тақвими бозиҳо ва тақсимоти дастаҳо дар ҷадвал дар натиҷаи қуръапартоӣ имкон медиҳад ба дастаҳое ки аз тарафи чап ҳастанд то ба финал мубориза баранд. Атсам дубро аз даст медиҳад, натавонист дуруст онро дар майдон нигоҳ дорад. дар бозии охирини худ Эсхата бар Парвоз пирӯзӣ ба даст овард. парвози Тоирҷон Муминовро албатта шикаст додан хеле мушкил аст, аммо Фаррух Марофиев бо шогирдони худ тавонист ки ин корро анҷом бидиҳад. Ҳаитов бояд гуфт ки ҳисоби бозиро дар Суперҷом маҳз Азизбек Ҳаитов кушода буд. аз як мавқеи гол зад ки хело ва хело душвор аст. як варианти голзанӣ буд дар ҳамон вазъият аз болои сари хуб дарвозабон ва ҳамин корро ҳам кард. Нозимов зери фишор тӯбро аз даст медиҳад. Абдураҳмон дағалбозӣ карда мешавад ва Гулмуроди Саъдулло корти зарди аввалинро нишон дод ба Сормон Ғиёсов. албатта хатогӣ аз Абдураҳмон Нозимов оғоз ёфт. бубинед сари вақт пас иҷро намекунад Ҳоҷӣ Абдуманон. беқоида вайрон кунид тӯбро аз назди пои Абдураҳмон Нозимов рабуд ва баъдан Сормон Ғиёсов маҷбур шуд ки ба қоида вайрон кунид даст завад. Такам дарвозабони Регар Тадас девори дифоиро мегузорад. одатан мо дар хати дарвозаи Регар Тадас замин мавсим Шаҳобиддин Маҳмудзодаро медидем. имрӯз бошад ва дар чанд бозии охир интихоб ба нафи легионери дастаи Регар Тадас мекунад Алишер Тухтаев. вазъияти стандартӣ зарба то ба девори дифоӣ бархӯрд. як зарбаи дигар аммо ноаниқ. пас аз зарбаи Беҳзод Саидов. охирин маротиба Эсхата моҳи апрел
муваҷҳаи шикаст шуда буд аз дасти КМВА. пасон дигар ягон бохт надорад. ду пирӯзӣ пайҳам буд бар Истарафшан ва Сардор, мусовӣ бо худи Регартадас ва Истиқлол ва баъдан пирӯзӣ бар Парвоз. яъне натиҷаҳое ҳастанд ки барои онҳо метавонем албатта як сухани таърифию ситоишӣ нисбати Фаррух Марофиев бикунем, зеро ки имтиёз ситонидан аз Истиқлол Регартадас дар ҳамин мавсим албатта кори осон нест. бале зиёд имтиёз аз даст додааст Истиқлол, аммо Регартадас бисёр бозӣ устувор дорад. ва маги як маротиба Регартадас ҳамин мавсим мағлуб шудааст. ирсол ба канори чап. бисёр хуб инҷо бозигузорӣ карда мешавад, аммо партоб дар ниҳояти кор начандон мувофиқ аст барои ҳамдастагон. тариқи канори чап ҳамлаи худро ташкил мекунад. Эсхата зарба! чӣ қадар вазъияти хавфнок дар ҳамин мубориза тавонист ки муваффақ шавад. бозингари Эсхата Рустамҷон Сабуров, аммо зарбаро дақиқ равон карда натавонист. хотиррасон мешавам тамошобинони азиз ки ин мавсим ҳамаи марҳилаҳои ҷоми Тоҷикистон ба ғайр аз финал аз бозиҳои хонагию сафарӣ иборат мешаванд. яъне ки роҳхат ба марҳилаи навбатӣ на ин ки дар ин бозӣ, балки дар бозии ҷавоби ниҳоят маълум мешавад. бисёр хуб шурӯъ карда Эсхата имрӯз бозиро. довар талаб мекунад ки аз наҳод ба бозӣ дароварда шавад. акнун мухлисони Регартадас фаъол шуданд. бо карнаю сурнаи худ мусиқӣ менавозанд. гарчанд ки тарафи муқобили варзишгоҳ ки холӣ менамояд, як ҳиссиёте меорад гӯё дар варзишгоҳ мухлисон нестанд, аммо он тараф ки офтобро аст, аз ҳамин ҳисоб мухлисон бахшҳои сояафкани варзишгоҳро интихоб карда онҷо нишастанд. партоб ба хати ҳуҷум Нозим Бобоҷонов афсайд будааст. Гӯрони Садо пешҳаракат карда назар мекунад сӯи ёвари худ ба канор ва аз онҷо нишон дода мешавад ки афсайд аст. ягона бохте ки Регартадас ин мавсим дорад аз дасти Истиқлол. дар даври ду даври аввал наметавонист ки пирӯзӣ ба даст биёрад. Регар ибтидо ҳамсови бозӣ кардан бо Равшан, баъдан бохт аз дасти Истиқлол шуд. дигар онҳо мағлуб нашуданд. Рихсибоев паси ноанӣ иҷро мекунад. Амирҷон Сафаров, далер Имомназаров, Атсам, дигар баротобро бармегардонад ба далер Имомназаров. Абдураҳмон Нозимов куҷо аст? бояд худро пешниҳод кунад. прессинг мекунад Эсхата. имкон медиҳад ки ҳамлаи худро шурӯъ намоянд рақибон. Такам
сам мишора менамояд ба дарвозабони дастааш ки канори рост бозӣ кунад бо Абдулло Шарипов. шояд аз ҳисоби андак гармии ҳаво дар оғоз он қадар бозӣ бо суръатро мунадида истодаем. регата даст ҳамон қадар ба худ монанд нест. шояд таъсир карда бошад бозии Суперҷом ки қувваи зиёд онҳо сарф карданд. Иқсибоев ҳаитов атсам дар маркази майдон прессинги аз хата натиҷа надод. бояд гуфт ки дар як вақт се бозӣ имрӯз оғоз ёфт регарта даст бо исхата. вахш бо моҳир ва клуби марказии варзиши артиш бо дастаи якум лига панҷшер. аз бини ҳама ин бозиҳо фикр мекунам аз бозии регарта даст ва исхата таваҷҷӯҳи бештарро ҷалб намояд, зеро ки рақобати намояндагони лигаи олии кишвар аст. Иззатулло Турсунов Чақалов барои худ тӯбро пешкор кард менамояд. Чақалов воқеан ба худ бовар дошт, хост ки тӯби дуракуниро давом бидиҳад, аммо бисёр дуруст мавқеъ гирифт Жозеф Феумба. дигарбора тӯбро мегиранд бозигарони Асхата. регар аз ҳад зиёд имрӯз хато бозӣ карда истодааст, аммо ин танҳо оғози рақобат аст. Чақалов аз аут тӯбро метавонад дур партояд ва алон ҳамин гуна комбинатсияро омода доранд бозигарони Асхата. амирҷон Сафаров дар мубориза ноком мешавад. ҳаитов боша таъқиб менамояд бозигари Асхатаро. каме бояд бозиро ором кунанд футболбозони регарта даст. Бобуҷонов Ғиёсов маосибро Сорбон Ғиёсов ҳамчун дифоъгари асосӣ шурӯъ кард, аммо ба ҳаят баргаштани Бахтиёр Қаландаров ки иттиҳоми истифодаи маводи допингии ӯ исбот шуд ки хато аст, дигар бора ба ҳайати асосӣ маъзур роҳ ёфт ва Сорбон Ғиёсов муддати тӯлонӣ дар ҳайати захиравӣ монд. аммо дар бозии Суперҷом ва имрӯз ҳам Сорбонро мо дар ҳайати асосӣ мебинем. ту бозе аст ки ҳам дар канори рост метавонад бозӣ кунад, ҳам дар нақши дифоъгари марказӣ. Абдураҳмон зарбаи худро омода мекунад. пас тарафи рости майдон Абдулло Шарипов зарбаи бениҳоят хавфнок баргардонд дарвозабон Иззатулло Турсунов. توپ در میدان است.
чуне ки қайд кардам, дар финали мавсими гузашта ҳар дуни дастаҳо байни ҳам рақобат карданд. 8-мин маротиба дар таърихи худ Регартадас ҷоизаро соҳиб шуд ва ҳисоби бозии ниҳоӣ бениҳоят калон буд. 5-0 торумор кард Регартадас дастаи Эсхатаро. дағал бозӣ кард Ҷозеф Феумба. ками кам корти зард аст. корти зард албатта нишон хоҳад дод Гулмуроди Садло. индуим корти зард аст ба бозингарони Регартадас. то дақиқаи 18 рақобат бештар Солмон Ғиёсов муҷозот гирифта буд. партоб имконият барои Эсхата. фурсати оли ҷаноб буд, аммо номаълум ки пас доданӣ буд. инҷо Чақалов ё зарба зада истода буд, аммо дар ниҳояти кор тӯб на тарафи дарвоза рафт, на дақиқ сӯи ҳамдастааш. имконияти хуби голзаниро Эсхата аз даст медиҳад. дар қуръакашии ҷоми Тоҷикистон дастаҳо ба ду тараф тақсим мешаванд ва тарафи Регартадас ва Эсхата нисбатан осонтар менамояд. нисбатан, зеро ки агар ба тарафи рост мутаваҷҷеҳ бигардем, онҷо бубинед чӣ дастаҳоянд: Равшан, Ҳосилот, Вахш, Хуҷанд ва Истиқлол. аз ин тараф бошад худи Регартадас, Эсхата, КМВА, Истаравшан, Барқчӣ. бале, ҳастанд инчунин Сардор ва Рахш ва Панчер. аммо ман ном бурдам дастаҳоеро ки шонси воқеӣ доранд барои роҳ ёфтан то ба финал. аллакай дар марҳилаи шакниҳоӣ аз тарафи рости ҷадвал Истиқлол бо Хуҷанд бозӣ мекунад, Равшан бо Ҳосилот, Парвоз бо ғолиби ҷуфти Душанбе Сомон ва вақт бошад Бобоҷонов. Партобинозим ба Ҷалимагов ва Тубро дарвозабон бемушкилӣ мегирад, аз ҷои худ пештар баромад. ана ин ҳуҷум хатарнок менамояд. офсайд нест магар? 1-1 имконият барои Эсхата. офсайд? бале, офсайд. агар андак барвақттарам ин пас иҷро мегардид, чӣ шонси аълое пайдо мешуд барои Эсхата. бале, маълум буд ки даста ҷавона бозингарони Регартадас қадам пеш монданд. Гулмуроди Садло аз такам талаб мекунад ки таваққуф кунад. офсайд аз назар гузаронда мешавад.
имом назаров нозимов абдураҳмон нозимов партабиновани иҷро кард. бояд гуфт ки абдураҳмон беҳтарин бозигари суперҷом эътироф шуд. ҳоҷи абдуманон партоб ба ҷаримагоҳ бисёр хатарнок. нозимов бо голи ҳоҷи абдуманон пирӯзӣ ба даст овард эсхата. як андозаи голи шояд тасодуфӣ ҳам гӯем хато намекунем, чаро ки нохост ту ба пушти ҳоҷи абдуманон зад ва ба дарвозаи парвоз даромад. дарвозабон онҷо ба иштибор омад. на ҳамеша имсол ҳоҷи абдуманон дар ҳайати асосӣ бозӣ мекунад. бисёр зидди парвоз дар ҳайати захиравӣ буд. зидди истиқлол низ дар ҳайати захиравӣ монда буд. имом назаров далер азизбек ҳаитов ҳуҷум давом меёбад. азизбек ҳаитов зарбаи ӯ чандон хатарнок не. мо як таҳлили хурдакак анҷом додем. дар натиҷаи он дидан мумкин аст ки ҳоҷи абдуманон аввалин маротиба шурӯъ аз бозии муқобили вахш дар ҳайати асосӣ ба майдон ворид шуд. нечитаре ки мо пештар гуфтем доим дар ҳайати захиравӣ мемонад. мо имрӯз марофиев ба ӯ бовар мекунад. эсхата дар ҳуҷум аст, пас ба марказ, зарбаи хуб задан наметавонад. беҳзод саидов легионери ӯзбекистони дастаи эсхата. партобаз аут. ин кӯшиши фирдавс чақалов аст, аммо ҳар ду дафъа бебарор тӯбро мепартояд аз аут. боз ҳам тӯбро дур партофтани аст фирдавс. самандар қодиров хотиррасон мешавам ки самандар собиқ бозингари худи регар тадаз аст. имсол низ эҳтимолият буд ки ӯ шартномаро тамдид мекунад бо регар тадаз, аммо тибқи
баъзе аз иттилоъ мушкили аввал ин ба мувофиқа нарасидан оид ба маош буд байни Регард Тадас ва худи бозингар. Аммо баъдан вақте ки ба ҷавоматҳои таълимию тамрини пайвастин футболбоз вазни бар зиёд дошт ва худи даста нахост ки мин баъд шартномаро ба тасвиб расонад. Фаридун Давлатов яке аз чеҳраҳои асосӣ аст имсол дар ҳаёти Регард Тадас. чаро бозии хуб нишон медиҳад, дурахш дорад. мавсимҳои пешин аз осебҳои вазнин азият мекашид, имкона медоданд ки ба пуррагии ҳунари худро нишон бидиҳад ин футболбоз. ин мавсим бошад ки саломатиаш хуб аст, бозиаш ҳам ранги дигар гирифтааст. Бобоҷонов ва оли бозӣ мекард дифоъгар, гарчанд ки унҷо эҳтимолият буд ки Амирҷон Сафаров дар офсайд буд, аммо Амир худро ақиб монд ва Ҳаитов сӯи туп талош кард. Ҳаитов бошад, дар офсайд набуд. Рустамов, Турсунов, топ аз майдон берун шуд. бо туп кам таъмин карда истоданд Амирҷон Сафаровро бозингарони хатти ним муҳофизаи Регард Тадас ва дар умум кам ҳамла мекунад дастаи мизбон. сар ба сар ба назарам задан футболбозон. Самандар Қодиров то ҳол сар меқапад. бале, аз пушт Ғиёсов зад ба сари худи Самандар Қодиров. зарбаи ҷаримавӣ таъин мекунад Гулмуроди Садло тарафи дарвозаи Регард Тадас.
партов бо масири паст. ниҳоят зарба мезанад капитани Есхата. Илшоҷон Каримов аммо ҳеҷ хавфу хатари ин зарба надорад. ҳоҷи Абдуманон аз масофаи дурчаро зарба зад. ҳоҷи вақте ки Санҷар Хисибоев онҷо аз тарафи чап озод буд ва вариантҳои пасдиҳӣ зиёд буданд. ҳаитов дар мубориза муваффақ шуд. Азизбек пас ба ҷаримагоҳ бисёр хуб. қоидаи бозиро вайрон кард Амирҷон Сафаров дар дохили ҷаримагоҳ. ӯ афтон да Сергей Прохоровро Абдулло Шарипов тариқи канори Абдулло камтар ҳуҷумҳои худро ба роҳ мемонад имрӯз Регар Тадас. Имомназаров Рихсибоев тӯбро мегирад, хато пас дод Абдулло Шарипов. тӯболом дар ихтиёри бозингарони Есхата боқӣ мемонад. ишора дорам бозингарони меҳмон ки қоидаи бозӣ вайрон шуда буд. маҷбур мешавад бозиро манъ кунад довар. воқеан дағал бозӣ карда шуд аз тарафи Феумба. аз пушт зад ба пӯи футболбози Есхата. мумкин будам инҷо бозиро манъ карда зарбаи ҷаримавӣ таъин кардам. ситоди мураббиёни мунтахаби Тоҷикистон барои ду бозии рафиқонае ки дар пеш моро интизор аст ҳайати васеро албатта муаррифӣ кард ва он ҷо аз дастаи Регар Тадас якчанд бозингарон ҳастанд, аз ҷумла ду дифоъгар Абдусамад Меликмуродов ва Абдулло Шарипов. Фаридун Давлатов бо ҳунарнамоии хуби худ албатта
нишон дод ки сазовор аст ки ӯ даъват шавад ба дастаи мунтахаб. ва тамом ҳамин се нафар аз сайти Эсхата ягон бозингар нест. Аитов бештар дар давраи Гила Шикиладзе. Аитов доим таклиф мешуд ба дастаи тими миллӣ. соли гузашта як дафъа дар рӯйхати васеи бозингарон Абдураҳмон Нозимов буд, аммо ниҳоят баъдан даъват нашуд. дар қисми аввал ҳадақал то ин дақиқаҳо Эсхата ба назари шахсан ман беҳтар бозӣ дорад дар майдон. Нозимов тӯбро аз даст медиҳад Абдураҳмон. дуруст кушода шудад Нозим Бобоҷонов. Шарипов пас ба канор начандон хуб аст, аммо тӯбро дарёб мекунад Аитов. ой чӣ қадар дақиқ Фирдавс Чақалов дақиқ ба тӯб расид. ягон зарра қоида вайронкунӣ набуд. Ҳоҷи Абдуманом кӯшиш мекард ки мубориза барад бо Феум ба аммо ҳисоби ҷусса ҳисоби қувва мутаассифона наметавонад ин бозигари Эсхата маҳорати баланд дорад Ҳоҷи Абдуманом, аммо қадду басташ чандон калон нест. Давлатов мутаассифона умуман мо бозиро дар қисми аввал намебинем. ҳамаш натиҷаи кам ҳамла кардан аст. Сорбон Назаров Атсам хода бозигаро бошад Феумба Абдураҳмон Нозимов Аитов бисёр хуб садгузорӣ мекунад бозигари Эсхата ва имкон медиҳад ки Фаридун Давлатов тӯбро дар майдон нигоҳ дорад. камтар аз 5 дақиқаи дигар мемонад то анҷоми вақти асосии нимаи аввалии дидор. ҳар ду даста то як андозе эҳтиёткор ҳастанд, чун мефаҳманд ки ин бозии аввал аст. ба хатогиҳоро одан мумкин нест. барои Эсхата хуб мешавад агар онҳо тавонанд ки дар бозии сафарӣ гол зананд. гашад ки голи сафарӣ ягон бартарияте намедиҳад, аммо рӯҳан метавонад ки онҳоро мустаҳкамтар созад пеш аз бозии ҷавобӣ. аз по афтода мешавад Самандар Қодиров. аз ҳама зиёд қоидабозӣ муқобили ӯ вайрон мешавад.
عزیز دوان такам дарвозабони регар ишора менамояд ки як нафар истад кифоя аст. نازیم партоп аҷримагоҳ як ирсоли дигар такам боварин октубро мегирад. зуд тӯбро овозӣ медорад ва акнун регард аз бакс ҳуҷум меравад. давлатов ой чӣ қадар хуб муқобили ӯ бозӣ мекунад дифогари эсхата. не ин ки дифогар буд, балки ним муофиқатгар рустамҷон сабуров. назаров далер худаш бояд кӯшишкунад зарба занад, чун фурсат аст. ҳаитов пасаш ноани хасанисбекро ҳатсам бозигузори беният зебо ва офсайд будааст. ҳамаро зебо иҷро карданд дар канори майдон футболбозони регард тадаз. Иззатилла Турсунов тӯбро дурравон мекунад. Рихсибоев натавонист тӯбро дурусти дура кунад. Нозимов ва корти зард. бале барои манъ кардани ҳуҷуми босуръат муҷозат мегирад гузингари эсхата. ин Абдусамад Самадов буд. Дилшод Каримов. бале Дилшод Каримов капитан қоидаи бозиро вайрон кардааст ва ин қоидаи вайронкунӣ воқеан тактикӣ буд, дуруст буд барои эсхата. Рихсибоев 4 дақиқа илова карда мешавад ба қисми аввали дидор. аз ҳамин мавқеъ зарба задан мумкин аст. На, зарба нест. ниҳоят партоби нониқ ба ҷаримагоҳи регард аст. ягон гузингари эсхата ин пасро интизор набуд. Юсуф Атсам Абдулло Шарипов Абдулло Шарипов Нозимов фарто ба ҷаримагоҳ аз канори чап далер Имом Назаров тӯбро қабул мекунад. феумба боз ҳам офсайд. тасаввур кунед чӣ қадар дуруст мавқеъ гирифтаанд бозингарони хатти дифоъи эсхата ки Азизбек Ҳаитовро дар офсайд гузоштанд. 100% офсайд.
Сафаров. Паси хуби Амир. Давлатов каме пешпо хурд ин бозингар. Пеумба. То боз майдон баромадааст. Нозимов. Зуд пас ба канори рости майдон. дар акс ҳуҷуморе гардад аз ҳама хавфнок аст. ирсол осон бартараф карда мешавад ин партоп аз тарафи муҳаммадҷон рустамов. имомназаров. ҳаитов. он қадар бобарро нест бозии ҳаитов дар қисми аввали ва охирӣ. дар бозии суперҷом беҳтар бозӣ дошту. сорбон хиёсов. ҳамин тариқ бегол қисми аввалӣ бозиро гардад аз вайз хата дар ҷоми тоҷикистон ба анҷом мерасад. 15 дақиқа танаффус тамошобини азиз, пас аз он бармегардем ва гузориши мустақими худро давом медиҳем. бо мо бинонед. Yordam mı? Rüstam çekiyorum.
тамошобинони азиз, идома медиҳем гузариши мустақими худро аз бозии аввали маркизаи шагниҳои ҷоми тоҷикистон миёни дастаҳои Регартадас ва Эсхата. ҳисоб 0-0 аст дар нимаи аввали вохӯрӣ. дастаҳо ба задани гол шарафёб нагардиданд. ба назари шахсан беҳтар ма аз Эсхата бозӣ дошт, аз лиҳози тактикӣ, аз лиҳози ҷойгиршавии бозигарон ва аз лиҳози ташкили худи ҳамлаҳо сифатан ма аз Эсхата беҳтар буд. аз хати ҳамлаи Регартадас ягон нафарро наметавонем ки мутаассифона алоҳида қайд кунем ва пас аз танаффус ягон тағйирот дар ҳайати дастаҳо нест. бори дигар бозигаронро ба шумо маърифӣ мекунем. Регартадас дарвозабон Такам аст, дифогарон Жозеф Феумба, Сорбон Ғиёсов, Абдулло Шарипов ва Далери Назаров, нимуҳофизатгарон Давид Атсам, Абдураҳмон Нозимов, Нозим Бобоҷонов капитани даста асту, Азизбек Ҳаитов, Фаридун Давлатов ва ҳамовари марказӣ Амирҷон Сафаров. сармураббии даста Алишер Тухтаев. замони Эсхата дар ҳуҷум аст. партов аз канори майдон баргардонда мешавад.
эсхата бо чунин ҳайат дар майдон қарор дорад. дарвозабон Иззатулло Турсунов, дифоъгарон Дилшодҷон Каримов капитан аст, Сергей Прохоров, Рустам Муҳаммадҷон, Фирдавс Чақалов, муфидатгарон Абдусамад Самадов, Беҳзод Саидов, Ҳоҷи Абдуманон, Санҷар Рихсибоев, Рустамҷон Сабуров ва Самандар Қодиров. Сармураббӣ даста Фарух Марофиев. Такам турро пешравон мекунад. боз ҳам офсайд. имрӯз ҳамон қадар хуб бозӣ дорад эсхата дар хатти дифоъ. мавқеъгирии онҳо ҳамон қадар дуруст аст ки доим бозингарони Регарта-даст ба офсайд меафтанд. голи Фардун Давлатов баромад. Дилшодҷон Каримов ин қоида вайронкунӣ аст. Ёсеф аз ба Абдураҳмон Нозимов. Ҳаитов. охирин ба тӯб ма аз Ҳаитов расидааст нишон медиҳад довар ва ба назари ман ҳам чунин аст. Ҳаитов тӯбро хост ки ба тани рақиб занад, аммо баргашта тӯб ба бадани худи ӯ зад. амали хатарнок анҷом дода ин замон Абдусамад Самадов, рақами 6 эсхата. дар ҳамин воқеъ тӯбро гум кардан албатта метавонад ба голи Регарта оварда расонад. нолозим буд онҷо кӯшиш карда ки рақибро фиреб диҳад. ба якдигар хабар расондан бозингарони эсхата. пас аз бозиҳои ҷом як муддат танаффус мешавад барои бошгоҳҳо бинобар бозиҳои рафиқонаи мунтахаби Тоҷикистон. баъдан дигар бора бозиҳои чемпионати Тоҷикистон баргузор мешавад. Рихсибоев гузариши аз канали чап Фаридун Давлатовро то охир таъқиб мекунад. одатан дар бозиҳо Регарта даст дар нимаи дуюм бозиаш ҷонноктар мегардад, чун омодагии ҷисмонии футболбозон бениҳоят хуб аст. Давлатов тӯбро аз даст медиҳад Фаридун Давлатов дар мубориза.
Каримов. Рихсибоев. Пойдорам кидро ба хайр мегирад аз сӯи Абдулло Шарипов гулмуроди Садло. бале Абдулло ба пӯи Рихсибоев задааст, на ин ки ба тӯб. корти зард гулмуроди Садло нишон медиҳад ба ки? ба мураббии дарвозабонҳои дастаи Гартадас. Ба Рустам Ризоев. Чақалов аз ҳамин қадар дури тасмим мегирад ки зарба занад Фирдавс Чақалов. мутаассифона нимаи дуюми бозӣ бештар бо мубориза мегузарад. мо ҳамлаҳои мазмундорро намебинем. аз канори чапи майдон ба ҳуҷум мегузарад Эсхата. Такам. Рихсибоев. тайёрӣ мебинад барои баромадан ба майдон Шерзод Маҳамадиев ва ба назарам якеро аз хати ҳуҷум иваз мекунад, ё Амирҷон Сафаров ё Ҳаитов. Фардун Давлатовро фикр намекунам. хоҳем фаҳмид. Амирҷон Сафаровро бале. ҳамчун аловари марказӣ Амирҷон Сафаров имрӯз ягон зарба ҷониби дарвоза назад. бале доим дар талош аст, доим фишор меорад ба дифоъгарони рақиб. Атсам Самандар Қодиров. На қоидовайронкунӣ набуд магар. ба назар намуд ки Ғиёсов афтондааст Самандар Қодировро. Қодиров дар Эсхата дар мавқеъ аловари марказӣ бозӣ мекунад. ой чӣ қадар зебо тобонд рақибонро футболбози Эсхата ва партоби ҷолиб сӯи Санҷар Рихсибоев. Рихсибоев Маҳамадиев чора менамояд ки тарафи рост озод буд, аммо чаро пас сӯи иҷро нагардид.
Imomnazarov. Hayitov to'pni gum kard. شاید یک دفعه کوشش کند که موقع خود را عوض کند با محمدیف. شاید زود کنار چپ گذارد و عزیزبک طرفی راست برای دیگرگونی بازی. Sorbon G'iyosov, Sharipov, Sergey Prokhorov, چون آرام بازی میکند عزتالله ترسونov. دروازه‌بانی از خطا گرچند که با فشار است اما میبیند بها میدهد موقع گیری مسئولین خود را و نهایتا قرار بهترین را میبرد این فوتبال باز. G'iyosov Sorbon از زمره دفاعگران مرکزی نیست که با پس دقیق توانند حمله را آغاز بخشند. مبارز است، خوب می جنگد، سرعتی بلند دارد، باید قید کرد اما پسی اول ندارد. نور افکان ها گیران شدند در تالک آرینا و در این وضعیت به اشتباه آمدند بازیگران از خطا. عبدالرحمن Hayitov بیشتر فشار می‌آورد رگارتاداس. Hayitov آخرین با هایتوف توپ رسید به نظرم. نه ضربه کنجی است. ضربه سوی دروازه برگردانده می شود. یک پرتاب دیگر. یاد داشته باشد من در نیمه اولی بازی گفتم که در قسم دوم بازی رگر سخت‌تر و قوی‌تر می شود. همینطور هم شده ایستاده است. دقیقه 61 است و رگر دویم در هجوم است. فکر درست بود اما یگان نفر از هیئت رگرتاز در این موقع قرار نداشت. بوجانوف
тағйирот дар ҳайати эсхат аз майдон гирифта мешавад. ҳоҷи абдуманон ва ба ҷою ба бозӣ медорад муҳофизатгар ҳайдаршоҳ худоидодов. он қадар бозӣ назаррас надошт ҳоҷи абдуманон. бо чунин ҳунарнамояш метавонад ки дигар бора ба курсии эҳтиётӣ нишинад. чӣ тавре ки муддати тӯлонӣ буд. вақте ки фурсат дода мешавад ба бозигар бояд ки ҳатман кӯшиш кунад бозии беҳтарини худро нишон бидиҳад, зиёдтар талош кунад, то ки исбот намояд ки арзанда аст ки дар айтаси бозӣ кунад. дақиқаҳои охир туп комилан дар ихтиёри Регартадаз аст. эсхата дигар наметавонад ҳамла кунад. Ходиров ба туп нарасид. Феумба, Давид Атсам, Шарипов, Аитов, Маҳамадиев, ниҳоят партоби Нониқ ба канори чап. ва якаме бояд бозиро хомӯш кунад эсхата. ман як омилеро гуфтам барои чи дар нимаи дуюм Регартадаз метавонад ки боз ҳам қавитар шавад. омодагии ҷисмонии даста бисёр хуб аст. маълум аст ки кори дуруст анҷом даст. пеш аз мавсим ситоди мураббиёни Регартадаз бо сардории Алишер Тухтаев қоида вайронкунӣ нест. довар хомӯш монд. бозигузори зебо. пас ба канор Оли Ҷаноб аст. зарбано ба туп дуруст расида наметавонад. беҳзод Саидов дар ҳоле ки бисёр дақиқ ва дуруст бароҳ мондан ҳамлаи худро бозингарони эсхата. се пас буд. ба мавқеъ зарбазанӣ бароварда шуд. беҳзод Саидов, аммо дар ниҳоят ин футболбоз ба туп расида натавонид ба таври дуруст. озод Панҷиев дастурҳоро мегирад аз тарафи Алишер Тухтаев.
озод панҷиев ва диловаршоҳ ғаниев ба бозӣ медароянд. рихсибоев дақиқ бозӣ мекунад бо беҳзод саидов. атсам шарипов маркази майдонро гӯё ки холӣ монданд футболбозони Ярои Гартадас. бобоҷонов аз пушт поғеч мекунад Самандар Қодиров. ҳисоби ки ин амал аз пушт буд, барои ҳамин бозӣ дағал арзубӣ мегардад. корти зард нишонда шуд. бале ҷаиш карду. агар андак баландтар пӯяш бардоштае буд, фикр мекунам довар метавонист озод корти сурх диҳад. Фардун Давлатов аз майдон гирифта мешавад. имрӯз ягон нафарро то ин дақиқаҳо наметавонем таъриф кунем дар ҳайати Гартадас. Азбек Ҳаитов ва Фардун Давлатов тарки майдон мекунанд. Озодбек Панҷиев ва Диловаршоҳ Ғаниев ба бозӣ медоранд. фарух марофиев бо мураббии калони даста Шӯҳрат Умаров чӣ масъалаеро байни ҳам баррасӣ доранд. Панҷиев Имом Назаров зари фишор буд. ва ту аз пои бозингари Эсхат аз майдон берун мешавад. дар доираи чемпионати Тоҷикистон бозиҳои навбатии Регартадас чунин ҳастанд. рӯзи 14 июн онҳо бо Сардор бозӣ мекунанд. бозии сафарӣ аст, аммо бозии сафарӣ албатта номиналӣ аст, зеро ки дар ҳамин майдон бозӣ баргузор мешавад. Сардори Турсунзода низ бозии худро дар Талко Арена доир менамояд. хуш, баъдан боз ҳам бозӣ дар сафар бо Равшан аст. пас аз он Истиқлол, яъне ки якчанд бозиҳои нисбатан мушкилтар дорад даста. он бо он вазъи ҷисмонӣ ва он варзишие ки қарор дорад Гартадас, фикр мекунам ки дар ин бозиҳо метавонад ки бо сари баланд ҳунарнамоӣ кунад. партоб ба ҷаримагоҳ, фурсат аст барои Озодбек Панҷиев, аммо тӯбро дуруст қабул карда натавонист. Эсхата бошад дар навбати худ дар чемпионати Тоҷикистон. бо ҳосилот бозӣ мекунад дар давраи охирини марҳилаи аввал. бозии хонагӣ мешавад барои даста. баъдан Хуҷанд, Вахш, Барқчӣ ва Равшан. мисол барои ягон даста ягон бозии осон нест, ман фикр мекунам. ҳама дастаҳо ҳунарнамоии хуб, бозии тактикии дуруст,
дифои устувор нишон медиҳанд. мисол Сардор аз Истиқлол дар ин осим имтиёз ситонид. Асадбек Махтумов ва Иброҳим Эшонхонов ба бозӣ медороянд. Аз майдон гирифта мешаванд. Санҷар Рихсибуев ва нафари дуюм Самандар Қодиров. ду бозингарони хати ҳамлаи аз майдон гирифта мешаванд ва як ҳамлавару як дифоъгар ба бозӣ медороянд. Асадбек Махтумов дар ҳайати мунтахаби наврасони Тоҷикистон бозии хуберо нишон дод дар марҳилаи гурӯҳӣ. голҳои муҳимро ба самар расонид ва аз ҳайати эсқата якчанд бозингарон гарчанд ки ба тими милли ягон лоз даъват намешавад, аммо ба дастаи наврасони ҷавонон якчанд бозингарон доимо таклиф мешаванд. аз ҷумла Ҳайдар Шайдаров ки айни замон дар майдон аст, ӯ бозингари дастаи ҷавонони то 20 солаҳои Тоҷикистон аст. Асадбек Махтумов бошад шомили дастаи наврасони то 17 солаҳо. Муҳаммадиев партоваш нагузашт. Шарипов, Диловаршо. خیلی بازیرو وایرون کرده است. Асадбек Махтумов. بله مقصدناک برخورد به ساربان غیاسов. Атсам. Анжиев. Бобоҷонов ки ба майдон берун нашудааст. زیبا بازی میکرد رگرتن از در کناری میدان. محمدیف پرتابی شیرزاد ناین بیشتر با ضربه شباهت میکند. دروازه‌بان اسقاط میفهمد که بازیگران خسته شدن، برای این کمی وقت میکشاند. اکنون با هجوم میگذارد اسقاط در بازمان‌ها رو در حمله ندیدیم. Прохоров.
партоби мушкил аст барои Дилшодҷон Каримов ва капитан албатта натавонист ки ин тӯбро дар майдон нигоҳ дорад. андак бештар аз 2000 мухлис дар варзишгоҳи Талко Арена ҳузур доранд дар тамошои ин рақобат. Панҷиев муқобили Дилшодҷон Каримов. Панҷиев бисёр хуб тӯбро қабул кард. асбоби хастагӣ фикр мекунам дигар зиёд доида натавониста истодааст. Беҳзод Саидов Прохоров дифогари марказӣ Регартадаз андак вазнинтар медавад. Суръат надорад умуман, аммо аз ҳисоби мавқеъгирӣ бозиаш хуб аст. Тӯбро бо ёли Регартадаз пас нагузашт Нозим Бобоҷонов. Имомназаров, Абдурамон Нозимов, Абдусамад Самадов. Бозии бисёрам намунавӣ барои ним муҳофизатгари марказӣ имрӯз нишон дода истодааст. Феумба Бобоҷонов паси андак номувофиқ тарафи Далил Имомназаровро иҷро кард. паси Беҳзод Саидов андак ноаниқ. Маҳамадиев пас, Панҷиев як паси дигар, Нозим Бобоҷонов. фурсати олӣ пайдо шуд барои Регартадаз, аммо истифода бурда натавонистанд.
як пас тарафи рости майдон. Эсхата дар ҳуҷум бояд ба марказ бозӣ карда шавад. На чунин партоб нолозим буд. маълум аст ки ҷамъи зиёди бозингарони Регар Тадаз аст дар ҷаримагоҳ. барои чӣ партоб иҷро мешавад? Самадов бисёр ором бозӣ мекунад дар хати нимуҳофизаи бозингар. гузариши олиҷаноб аз тарафи рости майдон. саросима шуданд дар кор нестанҳо. зарба фурсат аст барои Эсхата. аммо пас аз расиши туп ба пои нафаҳмидам ё ба бозингари Регар ё ба пои бозингари Эсхата. рост туп тарафи дасти дарвозабон такам рафт. дарвоза холӣ аст. зарба ва на рост намеравад. иштибоҳ кард Иззатулло Турсунов. ва футболбози Регар Тадаз ӯро бахшид. Нозим Бобоҷонов футбол аз рамки зарба зад. аз майдон гирифта мешавад. Абдусамад Самадов яке аз беҳтаринҳо дар ҳайати Эсхата ва ба ҷои ӯ ба бозӣ медарояд Мубинҷон Муминов. چه نگرانی دارد فاروق مارافیف؟ یک بار دو بازیگر رو عوض کردنی‌اند. بله اگر حاضر دو بازیگر رو عوض نمی‌کردند یک کوشش کم می‌ماند. یک طرف دیگر کوشش نداشتن. سوم کوششی فاروق مارافیف بود. هر دو این محافظتگران مرکزی را از میدان گرفت. فاروق مارافیف همچنین با میدان در آمد جهانگیر اکبرزاده. نازیم باباجانов چالاکتر است اما محمد جان رستمov از موقع گیری توانست که توپ را از میدان بیرون کند. عبدالرحمن نازیمов و عبدالله شریپов از هیئت رگار تداز ترک میدان کردند با جای حاصلبک تیمیرov و سعید مختار عظیمov. یک بازیگر کناری و یک نیم محافظتگر مرکزی به بازی در آمدند. یک گل در این بازی برای پیش از بازی جوابی میتواند که برتری رو بخشد به یکی از دسته‌ها.
Temirov. Imom Nazarov. Atsam. Pas yo'li janob است. Fursat zarba. Najot Mediat darvozabon. Daf'ai duyum boshad. Difogar to'p ro mebarorad va ofsayd buda است. Ofsayd buda است. بله افساید بود. پروخورов که آخرین بود در خط دفاع موقع درست اشغال کرد. اگر ضربه آزادبک پنجیف هم گل میشد اون رو بکار میکردن. باز از سیلبک تمیرov توپ از میدان بیرون شد. Atsam. توپ رو در میدان گذاشتن نتوانست. آوت با فایده اسخاط. توپ گذاشته میشود با حیدرشاه خدایدادov. یمان بازیگری است که گفتم با تیم ملی جوانان کشور تکلیف میشود. پوشتنوکی ضربه زده شد. راست چخالف بود به نظرم اما خیلی دور از دروازه. وقتی اصلی رقابت آهسته آهسته خاتمه مییابد. با قسمی اول 4 دقیقه علاوه کرده بود داور دیدار. و نیمه دوم باشد 5 دقیقه بیشتر. بوموجانov. محمدیف. Atsam. Atsam. ضربه شیرزاد محمدیف از کنار دروازه توپ میگذارد. عرفیف طلب دارد از دروازه‌بان دسته خود که توپ رو پیشروان کند. متاسفانه فعلا معلومات ندارم که بازی‌های دیگر که در همین وقت ساعت در جریان هستند حساب اونجا چند است. کمیویا با پانچر و وخش با موهیر. افساید یا بله افساید. برای همین باید که دروازه‌بان توپ رو به زمین مونده بعداً ضربه بزند.
Чақалов аз ин бозӣ аз хатар албатта маълум аст ки онҳо дар сафар бо натиҷаи мусовӣ комилан розӣ ҳастанд. ҳаморагар бошад шитоб мекунад. се бозингарони аз хата гирди тӯб истодан, ягон таш ба тӯб расида наметавонанд. читор фаҳмем чунин бозиро. диловар шоханиев фаҳмиданд бозингарони аз хата ки тӯб ма аз тарафи Шерзод равона хоҳад шуд. такам бисёр бозигузории хуб дошт аз хата барои чидовар ман кард бозиро. ҳамла бо суръат барқособ ҷараён дошт. бинобар қоида вайрон кунем муқобили ҷоҳонгир Акбарзода бозӣ манъ карда шуд. партоб ба ҷаримагӯи регартадас бартараф карда шуд. Далер Имомназаров паси олиҷаноб фурсат Ализа барои Регар, пас ба марказ. қарори довар зарбаи кунҷӣ, охирин шонс барои Регартадас ки дар ин бозӣ пирӯз шавад. аммо пас аз тарафи Абдураҳмон Нозимов буд. чӣ қадар дақиқ буд. эҳтимолияти пеналти вуҷуд дорад. бар ҳамин довар бозидамад. на анҷоми рақобат тамом 0-0 дар бозии аввал дар марҳилаи шагнҳои Регартадас дар майдони худ бо эсхата мусовӣ бозӣ мекунад. бозии ҷомови дастаҳо дар шаҳри Хуҷанд баргузор мешавад ва он ҷо ҳамааш ҳаллу фасл мегардад. тамошобини азиз, барои таваҷҷӯҳатон миннат дорем. футболро дӯст доред, пайгири гузоришу барномаҳои ҷолиби телевизиони варзиш бошед. меҳрубони кишвар будам бо шумо. хайр.